ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон ва срочна. Агар шумо дар охари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамал шумо метавонед ки сурат маълумотша дар WhatsApp экранбуда 2020 WhatsApp, имо, Telegram чизе ки фурӯш дошта бошед, рой кунед, мо реклама фурӯшда мегузорем. Ва дар имза навор аз куҷо хона рой кардан, аз куҷо хона, замин, квартира қабул кардем, ба шумо номер мекунем, баъд мегзарем ба навори фурӯшӣ, ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб, хонаҳои фурӯшӣ ҳаст аз территорияи Душанбе, срочна бо нархҳои арзон, дӯстони азиз. Ҳаст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухтар, территорияи ноҳияи Қумсанги, территорияи Ёгон, ноҳияи Вахш, территорияи ноҳияи Хуросон, ноҳияи Рӯдакӣ ҳаст. Ва ҳаст квартираи фурӯшӣ аз маркази шаҳри Душанбе ҳаст ва аз шаҳри Ҳисор ҳаст, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Бухтар ҳаст ва аз ноҳияи Рӯдакӣ ва аз дигар тарафҳо. Ва замин ва дӯстони азиз, хонаҳои коробкам ҳаст. Нархҳо бениҳоят нархҳои арзон ва срочна, бо диққат ҳамаша тамошо кунед. Ва курси имрӯза бошад 129 сомону 60 дирам. хоҳиш ки пешаи навор аз сар кардан лайкҳоро дӯстони азиз занед ва мегзарем ба навори хонаи фурӯшӣ марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар кӯчаи Каратугинский 3, Кансаи 5, дӯстони азиз, наздикии мактаби шассеи Молбозор. Хоб, дӯстони азиз, мақсад ки ягон қишлоқ бад дар неста, мақсад ки дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратугинский ҷои хубда, ҷои убудия, ҳама чи дар пешаш ҳаст, яъне ки маркази шаҳрда дохил мешавад, ҷои беҳтарин. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хона кардагӣ аст, ки 3 дар хонаш ремонтҳои замоновӣ кардагӣ аст, 1 дар хонаш ремонташ нопура аст. Ҳамин 4 дар хонаи калонкора аст, 3 дар хонаш ремонти замонавӣ. гирди хона полни худ маҳкама, об ва свет пастяни, дӯстони азиз, об светаш пастяни аст. хоб, рӯи ҳавали полни худ сиашка дага, сиашка бетон аст, гирди хона полни худ маҳкам аст, отдельни ҳоҷатхона, ошхона, баня, ҳама чиз отдельни, дӯстони азиз, ва наздикиш да мактаб аст. хоб, масҷиди ҷумъахонӣ аст, дӯстони азиз, ва магазин дар пеш хона аст. як 14 та қариб дар наздикии ҳамин хона магазин аст. хоб, дастфирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 550 000 сомон, ки боз муомила мешавад. нархи хона 550 000 сомон аст, боз муомила мешавад ва инчунин чойлоби ангор ва дарахтони мевадиҳанда, дӯстони азиз, дорад. хоб, ин ҳамин рақамҳои вавилони истории, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. ҳама чиз дар наздики ҷои беҳтарин, шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратугинский, марамат занг занед. рақам кор мекунад WhatsApp ва нархош бо арзон мешавад. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Хорусон, дар ҷамоати Айнӣ, деҳаи Чорбоғ, наздикии шоҳрои Душанбе Бохтар, дӯстони азиз, лаби роҳ дабдай, срочна фурӯшӣ хонаи дуэтажа. хоб, 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 6 дар хона кардагӣ, дӯстони азиз, ки хонаҳош ремонт дорад, не ки ба фикри ман ҳамаш не, бо хахтон аниқ мегӯям, фақат ки дар як сураташ ремонт роӣ кардагӣ аст, дигараш роӣ накардиан, дӯстони азиз. хоб, хай об, свет, оҷатхона, ошхона, баня, кухня, ҳамаш отдельни аст, дӯстони азиз. мақсад ки хоб, хонаҳо, дӯстони азиз, аз 5 ҳуҷраи зист мегӯяд иборат аст. хоб, ҳуҷратҳош мегӯяд отдельни, ҷои хоб, ҷои меҳмонхона, ҷои мақсад ки комнатаи кӯдакона, отдельни, дӯстони азиз. бо хай ҳамаша бо худтон маълумотро пурра карда мегирем. хона срочна фурӯшӣ аст. нархаш 420 000 сомонӣ аст, боз муомила мешавад. омада аз пеш бинед, мақултон шуд, бо мегӯяд муомила мекунем. ноҳияи Хуросон, ҷамоати Айнӣ, деҳаи Чорбоғ, наздикии шоҳрои Душанбе Бухтар. марамат занг занед, рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsAppшон. ва ногуфта намона шахсоне ки ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, марамат метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои болобудаи нав 2020 WhatsApp, имо, Telegram роӣ кунем, реклама мекунем. лайк казед, навори то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи ҷавонон гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти ҷавонон бухту маълумотша мегирем. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 5 дар хона кардагӣ аст, дӯстони азиз, обсвет, гирди хона маҳкам, якчанд ҳам дарахтони навниҳол, дӯстони азиз, шунодагӣ ҳаст. хонаҳо хай ремонт доранд, барои зиндагӣ мешавад, ошхона, баня, кухня ва калидор, дигар чиҳои лозимӣ. бо кадомеша ки нафаҳмида бошед куҷош ки маълумот, агар шумо дар кор ки бошад, метавонед ки занг занед, аз соҳиби хона пурсем. нархи хона 350 000 сомон аст, ки боз мегӯяд муомила ва саводо дорад.
дӯстони азиз, хонаро мега аз пеш омада бинед. Ина хона чӣ хеле фасо, хонаи навсо, гидаш маҳкам, ҳамаш замонавӣ. خب این رقم مگافون ایسایشون شخصانی که میخرین اگر سوال داشته باشین مرامت میتونین زنگ زنین. نگفتن همون که اگر که در همین نواری ما شما اگر خانه محقولی که نیافته باشین تماشا کرده نیافتیم در کامنتر ما نویسید که از کجا با شما خانه یا کوارتیر یا زمین در کو باشد در کامنتر هم آدرس نویسید که از کدام ناحیه شهر تا چند ساعت تا چند ساعت ما در ویدیو آینده از فروشنده جدا کرده باشون پیشکش میکنیم. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Қаҳоров 147. хоб дӯстон, аз дигар маълумот адресша пурсида мегирен худтон мепурсен. духонага квартира ҳастае ки дар дуюм мошина қарор дорад 40 квадрати метре. дӯстон, аз ин квартира бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. аз ҷиҳат кондитсионер дорад, телевизор дорад, халаденӣ дорад. дӯстони азиз, хеле чизо ҳай обсетш аст, ремонтуш ҳам ремонтҳои хуб бо ҳама шахтон занг занем пурсем. нархи квартира мегӯяд 460 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Қаҳоров 147. хоб нархи квартира 460 бо муомила дорад. ин аст рақамҳои ва виёни соҳибшон шахсоне ки дӯстони азиз харидор ки бошен марамат занг занем. фақат шумо дӯстони азиз дастгиритонам фаромӯш накунед, моро дастгирӣ кунед, мо бошад хонаҳои навро ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки бо временкош бардоштагӣ қарор дорад дар ноҳияи Ваш дар пеши бозори Бағара гуфтагӣ аст дӯстони азиз. хоб 10 сотиқ замин астае ки як дусе дар хона дӯстони азиз фундаментош ва сохтмоношам бардоштагӣ аст ва инчунин документ мегӯяд техпаспорт ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. документош дора мегӯяд техпаспорт ҳама чизои лозимӣ ва мақсад ки чизи шахсӣ. хоб нархаш мегӯяд 75 000 сомонӣ аст. бо хати хучон гап мезанем. ноҳияи Ваш пеши бозори Бағара. временкаш дӯстони аз бардоштагӣ аст. мехоҳем агар далши мекунем, нахоҳем бо айсар ягон проекти навкатӣ. маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмда дӯстони азиз занг занед, гиридаи рақамҳошон ватсап ҳамдора марама. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғон Тепа дар Тецда. дӯстон азиз, доми нав аст дар ин квартира ки ҳозир мақсад ремонт кардагӣ аст. ҳолич ка зиндаги нест, якум даст мешавад. кадоме ки мехарад якум оила ване ки зиндагӣ мекунад. ҳамин яка хай ҳамин чандта квартира дошта, намедонам мақсад посредник кане ки мисол квартираи хучона бо хатон ани када мегира якум дастай обшим. оли дар иҷа ҳеҷ ка зиндаги нест дар Тец, шаҳри Бухтар. хоб духонага квартира аст дӯстони азиз, дар панҷум ошона қарор дорад 65 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои замонавӣ беҳтарин дӯстони азиз. яъне ки ҳамин хел гуфтагиан квартира якум даст мешавад. нархаш 470 000 сомонӣ аст, боз муомила мешавад. рақамҳои поёмда аст, рақамҳои мегафон, шахсоне ки мехарем марамат занг занем. ин квартира тоқа суми холат дӯстони азиз камтар мегӯяд муомила мешавад. марамат бо маълумотша худтон гирем. мегзарем ба ҳафтум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати Бешкапа. 8 сотиқ замин масоҳат дорад дӯстони азиз. гирдиванаш полни ход дӯстони аз се тарафаш маҳкам аст. санг панг қом сохтмонаш овардагӣ дӯстони азиз. инчунин обсветша мегӯяд ҳастае. хоб нархаш мегӯяд ҳамагӣ 70 000 сомонӣ аст. боз муомила мешавад. даврӯза часпондагӣ се тарафаш маҳкам дӯстони азиз. қариб ки сохтмонша сар кардагӣ ҳастанд. хоб дар Бешкапаи ноҳияи Ёвонда. хоб рақамҳои поёмда аст, шахсоне ки мехарем марамат занг занем, маълумотҳои пурра ва аниқша гирем. ва касе ки хонаи фурӯшии замин, квартира, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ барои реклама кардан дорад, дар рақамҳои боло буда, яъне ки наи рақамҳои мо ҳастанд, барои WhatsApp муроҷиат кунед ки сурат маълумотро ки мо реклама мекунем. 20 рақамҳои WhatsApp-и мо. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, бозетагӣ аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гаравотӣ дӯстони азиз, яъне ки кӯчаи Гравзавод обшим. хоб дӯстони азиз, духонага квартира астае ки дар дуюм ошона қарор дорад 58 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарин дӯстони азиз. кухни гарнитур дар тирезаҳои нав, ҳамаш ремонт замонавӣ дӯстони азиз. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гравзавод, яъне ки поёни корвон.
бо ҳамаша хитон занг задан боқӣ мондаша пурсем. Нархи квартира 365,000 сомонӣ аст. Бо қати худаш гап мезанем. дӯстони азиз, хайи мақсад гапа дароз намекунем. шахсоне ки мехаред рақамҳои поёмда аст, рақамҳои 03, рақамҳои соҳишон марамат занг занед. шумо ҳам дӯстони азиз барои меҳнатҳои мо дастгиритона фаромӯш ки я лайк аз шумо ҳеҷ чи намераф, фақат я лайки бепула занед, дастгирӣ кунем. мегзарем ба нӯҳум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дар ҷамоати кӯчаи аэропорт. ҳамин хел маълумото бо боқимондаша хитон мегирем. дӯстони азиз, ҳавли 10 сотиқ замин астае. хоб чизи намедонам як чӣ дар ҳаминҷа сохтмон дорад, пешина астае. ҳамаша ани қадар дӯстони азиз мегирем. хоб нархаш мегӯяд 75,000 сомонӣ астае. ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, ҷамоати кӯчаи аэропорт. 10 сотиқ замин вереминка ва нархаш 75,000 сомонӣ. оид даш ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ шуд барои харидори аниқ, метавонед ки дар рақамҳои поёмда 015 занг занед, маълумотша гирем. шахсоне ки мисол дар набори мо наёфтем хона замин, дар комментария мо наёфтем, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар гардиши диалог. дӯстони азиз, доми нави ҳаштошона аст, мегӯяд дар якумаш қарор дорад. хоб духонага квартира аст, дӯстони азиз, дар якум ошона қарор дорад, доми ҳаштошона аст, 55 квадрати метр. бо об соити доимӣ мегӯяд таъмин аст, соҳибаш ҳамин хел наистиян бо об соити доимӣ таъмин аст ва лифтам дорад, мегӯяд лифтшам 100% мегӯяд кор мекунад. инчунин документ, техпаспорт дорад. дӯстони азиз, ремонташ ремонтҳои замонавӣ. хоб оҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва нархаш 385,000 сомонӣ аст. боз муомила мешавад, неки алиш умуман намешавад. барои алиш мегӯяд илтимос нороҳат накунед. сумаки 385 бо савдо дорад. оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед нагар дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба 11 ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ астае ки бо хонаш кати сиросшина қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки дӯстони азиз, ноҳияи ҷайҳун мешавад, хумсангӣ мешавад. ҳамин хел дар деҳаи ҷамоати далина 4, яъне ки далина 4 қарор доштае. ҳамаша хитон мегирем. аки тарафода рости гап хонаҳо камтарак аст, яъне ки одамҳо зиндагӣ доранд, касе ки хоҳад нархаш арзон аст. хоб 12 сотиқ замин масоҳат дорад, ду хонача кардагӣ аст, нархаш ҳамагӣ 42,000 сомон аст. бо қати худшон муомила мекунен. нархаш 42,000 сомон аст, дӯстони азиз, ду хонача ва 12 сотиқ замин, ноҳияи ҷайҳун дар далина 4. хоб дӯстони азиз, рақамҳои поёмда аст, кадомда ки дар кор аст. мақсад ҳами рости гап сирош набуда, ира мо дуюм бора реклама кардем. марҳамат, шахсоне ки мехаред занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон, люкс ремонт. квартира қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар кӯчаи абдуллои файзулло гуфтагӣ аст, соҳибшум. шаҳри ҳисор, маркази шаҳр, кӯчаи абдулло файзулло. ҳамин хел маълумот, дӯстони азиз. хоб духонага квартира аст, дӯстони азиз, дар 12 ошона қарор дорад, 45 квадрати метр. намедонам дом худаш 12 ошона бошад ки болотарак аст, бо худтон маълумотша мепурсем ва нашуд лифтам ягон чӣ гуфтагӣ нест. духонага 12 ошона, 45 квадрати метр. хоб ремонт, дӯстони азиз, люкс аст, ремонт беҳтарин замонавӣ бо об соит таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ. нархи квартира 370,000 сомонӣ аст, боз муомила ва савдои хуб дорад. касе ки агар оиди ҳамин квартира бо ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳад агар фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гирем. мо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки бошад реклама мекунем, дар рақамҳои болобуда. дӯстони азиз, сурат маълумотша роҳӣ кунед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видео